ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 15 октябри соли 2021 1000 рубл 158 сомонӣ бу 20 дирам, $100 1128 сомонӣ бу 95 дирам. Дар имзонавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ пешкаш мегарданд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархи хона аз 50 000 сомонӣ сар мешавад. Барои ҳамин ҳатман навбора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шумо дар корай. Бисёри бад гап намезанем, рафте. ассалому алайкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони хоҳарони аҳли ислом, бародарони хоҳарони даст ба хайр, ман аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ба фарзанди ман Юсинҷон кӯмаки худро расонед. Юсинҷони ма 5 сола аст, то ҳуз як гап намезана, раҳ намегарда. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, аз барои Аллоҳ ба фарзанди ма Юсинҷон кӯмаки худро расонед ки ман я тавбат кунам, нағз шавад. бачаи ма 5 сола ҳаст, зирен чашмаш кама, чашмаш нағз намебинад, бемории майнаи сар ҳаст. бародарони хоҳарони даст ба хайр, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ба фарзанди ма кӯмаки худро расонед, аз барои Аллоҳ. бачаи ма рӯз то рӯз аҳволаш бад шидистааст, саломатиш рӯз то рӯз вазбин шидистааст, судоргаш метиҳад. мухтирои Россия мегӯянд тавбат карда мешавад, пули калон дар кор аст. ӯ шароита ман надорам ки бачама тавбат кунам, нағз шавад. аз барои Аллоҳи бузурги меҳрубон, бародарони даст ба хайр, ба фарзанди ма Юсинҷон кӯмаки худро расонед. ва пеш аз саршавии навор, дӯстони гиромӣ, гуфтанимтон ки овозом камтар гирифтагиай, барои ҳамин аҳамият натиҳен. сар мекунем хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Қумсангир, деҳаи Махсумкулӣ. пештара ноҳияи Ҷайҳун мебошад. 12 сотиқ замин дорад. 2 дар хонаи 3/6 бо қалиддораш қатӣ. об, свет ҳамаш ҳаст. документош 100% мебошанд, ягон проблема надорад. нархи хона 50 000 сомонӣ. фақат харидорои аниқ занг зананд. рақамҳои соҳибаш дар роҳи экранаи рақамҳои Россия WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони гиромӣ, ҳамагӣ бо нархи 50 000 сомонӣ мебошад. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора. як хонага квартира бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. ягон камбудӣ надорад. ба гуфти соҳибаш ремонти хуб дорад. ҳуҷҷатош қоидавӣ 100%, обу свет ҳамавақта мебошад 24 соата. дар назди хона бошад мактаб, садик, балниса ва бозорча. нархи хона 122 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ҳавлии 2 этажа мебошад. 5 сотиқ замин дорад. дар ҳазрати Мавлоно, деҳаи Гулистон ҷойгир аст. 10 дар хона дорад. дар якум ошона 5 дар хона бо подвал, қати калидор, евро ремонт мебошад. дар дуюм ошона бе ремонт, фақат шкатур кардагиай. ҳавлии калон, об аз ду тараф пастаянда мебошад. аз пушти хона 2 кухнӣ, 2 анҷомхона, ванна ва ошхона. боз боғчаи хонагӣ дорад. дар ӯ боғчаи хонагӣ дарахти себ, хурмо, ангур, гелос ва гулҳои гуногун мебошанд. нархаш $110 000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. боз савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, ҷамоати деҳотии Чорбоғ. 4 сотиқ замини ҳамвор мебошад. дар дохилаш боғи мевадиҳанда дорад. оби нӯшокии тозаам вуҷуд дорад. нархаш 88 000 сомонӣ. аз номи канали Dom TJ гап занед, ба шумо 5% тахфиф карда мешавад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат дар эски гузар. хона 15 ба 10 мебошад. 4 дар хона дорад, як меҳмонхонаи калон, тагуш подвал мебошад. 6 сотиқ замин, гирдуш маҳкамай, болош бошад мансардай. ғишти пухта карди сохта шудааст. нархаш ҳамагӣ 145 000 сомонӣ бо арзон ҳам мешавад. арзон мешавад фақат дар назди хона. срочно фурӯхта мешавад. фикр мекунем варианти хубай, чӯбаки дар 145 000 сомонӣ ҳам 6 сотиқ замин мегирен, ҳам ин хонара мансарча мешавад боз хона кунӣ. марҳамат дӯстони гиромӣ, аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб рӯ парои автодром қарор дорад. 4 дар хона мебошад. калидор ва баняш дар дарунаш 3 сотиқ замин аст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи рақамҳои Россия WhatsApp дорад. ба сехонага квартира алиш мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе духонага квартира бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои новостройка. хона падъабой тайёрай назди бозори Корвон пушти 10 дарвоза ҷойгир аст, назди масҷиди Калонда. падъабой чӣ хеле ки гуфтем дар доми 4 ошонага дар 4 ошонаш фавран фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатош тайёрай. ба гуфти соҳибаш нархаш 170 000 сомонӣ мебошад ва арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд духонага квартира бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. хона ҷойгир аст дар Баҳор, шаҳри Хуҷанд ва нархаш бошад 195 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд духонага квартира бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 32 микрорайони шаҳри Хуҷанд. назди роҳда мебошад. дар ҳолати миёна қарор дорад. нархаш 228 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. духонага аз 112 микрорайони шаҳри Душанбе хоҳиш кардан. марҳамат, арзонтарин вариант духонага квартира бо масоҳати 39 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. хона ремонти нави хайтек дорад. бо тамоми шароитҳош таъмин аст. медарои зиндагӣ мекунӣ. ҷойгир аст дар 112 микрорайони шаҳри Душанбе. нархаш бошад 300 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад. лекин дӯстони гиромӣ, якта опасения дорам оиди ҳамин хона. соҳибаш гуфтагие ки дар якум ошона ҷойгир аст, лекин аз рӯи суратҳош хиёл мекунам ки дар цоколни этаж ҷойгир аст. цоколни этаж кадоме надорад. ин таги якум ошонаи бинои новостройка мебошад. хеле майдача трезача дорад. лекин соҳибаш гуфтагие ки дар якум ошона. барои ҳамин ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. соҳибаш якхонагара духонага кардагиай дар 4 ошона ҷойгир аст. дар бинои 9 ошонагаи новостройка ба гуфти соҳибаш, лекин аз рӯи суратҳо фикр мекунам новостройка неву бинои советӣ мебошад. дар 14 микрорайони шаҳри Бохтар ҷойгир аст. дар наздикиш садику мактаб ҳаст ва боз соҳибаш мегӯяд ки агар ягон кас дар Душанбе квартира дошта бошад якхонага, алишам мешавад. нархи ҳамин хона бошад 250 000 сомонӣ.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бухтар духонага квартира бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар чорум ошёнаи бинои навастройка. хона бе ремонт мебошад. коробка дар чорум ошёнаи бинои 6 ошёнагаи навастройкада ҷойгир аст. қарор аст дар шабчароғ поёни мактаби 12. нархаш бошад 255 000 сомонӣ мебошад. бо муомилаам дорад. срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибаш имо ватсап доранд. марҳамат. ва дӯстони гиромӣ, аз шаҳри бухтар боз як хонаи дигаам ҳаста. камтар интизор бошед, пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе. як хонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои навастройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар кӯчаи қаҳоров. кӯчаи қаҳоров дӯстони гиромӣ тахминан аз мясокомбинат то повороти колхози расера норафта мебошад. нархи хона 226 000 сомонӣ мебошад. 44 метри квадратӣ шумоиро метавонед ба духонага табдил тиҳед ва сохтмони бино айни ҳол рафтааст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бухтар 5 сотиқ замин, 4 дар хона, ремонти нопурра дорад. нархаш бошад 205 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе. аз 46 микрорайон хоҳиш кардан танҳо аз дуюм ошёна. марҳамат. духонага квартира бо масоҳати 61 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 5 ошёна иборат аст. хона ремонт дорад. таъмири хона хеле хуб мебошад ва соҳибаш мегӯяд ки хонаро бо тамоми чизу чорааш мефурӯшам. масъалаи ҳуҷҷатҳояш бе камбудӣ 100% мебошад. техпаспорт дорад. шартнома нест. об свет 24 соата бе ягон мамонеат меояд. дар гирду атрофи бино донишгоҳ, автодром, спаҳаёт, парк ва ғайра мебошад. аз назди бино тамоми намуди нақлиёти мусофиркаш мегузарад. аз автобус сар карда то микроавтобус, хатсайрҳои 5, 11, 46 ва ғайра. нархи хона 440 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. бародаро дар имрӯза навормон бисёртар ду хонага буданд, барои он ки ягонта якхонагаи соз вариантша наёфтем. аксарияти якхонагоҳое ки доштем ҳамашон нархошон баробари ҳамин духонагоҳо буданд. барои ҳамин духонагара пешниҳод кардем. то боздид, барори кор шумода.